Афганских отношениях на фоне обоюдных резких заявлений лидеров двух стран. алексей зайцев муовини сардори раёсати иттилоот ва матбуоти вазорати корҳои хориҷии русия рӯзи 30 сентябр гуфт Москав аз афзоиши таниш байни Тоҷикистон ва Толибон нигарон аст. ӯ афзудааст дар бораи аз ҳар ду тараф ба сарҳад кашида шудани нерӯҳои мусаллаҳ гузоришҳо расидааст. мо даъват мекунем ки душанбе ва Кобул роҳҳои барои ҳар ду ҷониб муносиби ҳалли авзоро биёбанд. бархе аз коршиносони тоҷик изҳороти ахири вазорати корҳои хориҷии русия барои ҳалли осоиштаи ихтилофоти миёни мақомоти тоҷик ва ҷунбиши толибонро ивғоангез номиданд. ҳамчунин гуфта шуд ки русия тавассути чунин изҳорот нақши калидии худ дар минтақаро ба намоиш гузоштааст. ҳарчанд гуфта шуд ки ин изҳорот идомаи талошҳои кишварҳои абарқудрат барои таҳти нуфуз доштани минтақаи осиёи марказӣ мебошад. осиёи марказӣ ки ҳавзаи нуфузи аслии сиёсӣ ва низомӣ ва амнияти русия نه تنها در فضای شوروی سابق بلکه در سطح دنیاست میخواهد این فضا را به صورتی برای خودش مطلوب حفظ بکند. از سوی دیگر همچنانی که کارشناسان روسیه مطرح میکنند فکر میکنند که ایجاد هر گونه ممانعت در مسیر به رسمیت شناخته شدن طالبان می تواند باعث فعال شدن نقش امریکا و غرب در مسئله افغانستان شود. шералӣ ризоён сиёсатшиноси тоҷик аз он изҳори тааҷҷуб мекунад ки солҳои ахир вокуниши вазорати корҳои хориҷӣ ва мудофиаи русия ба ҳаводиси мухталиф дар ҳар гӯшаи ҷаҳон яксон буданд. аммо ин дафъа ба гуфтаи сиёсатшинос мавзегирии ин ду ниҳоди русия ба ҳам мухолифат доранд. албатта ин паёмҳо дар матни худ баъзе паёмҳои пӯшида ҳам доранд, вале ман боварии комил дорам ки сиёсатгузориҳои давлати мо нисбат ба Афғонистон ва ба буҳрони Афғонистон ки бетағйир тӯли 25 соли охир мавқеи мо идома дорад, яъне дар ҳамин мавқеъ ҳастем, дуруст аст. зеро ки толибон ва амалкарди онҳо дар кӯтоҳмуддат ҳатто ба тамоми давлатҳои минтақаи осиёи марказӣ ва бахусус пасошӯравӣ таҳдидҳои зиёдро доранд. абдумалик қодиров таҳлилгари тоҷик ба ин назар аст ки русия ҳеҷ як амали беҳадафона анҷом намедиҳад. русия ҳамавақт бозӣ мекард ва ҳамавақт нигоҳ мекард ки вазн дар ҷониби кист. ва имрӯз ки толибон ки аксарияташон аз қавми паштун ҳастанд ҳукуматро ба дасти худ гирифта ҳастанд, русия ҳеҷ гоҳ наметавонад ва кӯшиш ҳам намекунад ки ба пуррагӣ аз мухолифини толибон дастгирӣ кунад, чун ин ба манфиати русия нест. сухангӯи толибон охири ҳафтаи гузашта бо нашри чанд акс дар твиттер хабар дод ки ба вилояти Тахор ҳам марз бо Тоҷикистон ҳазорҳо нерӯи лашкари Мансуриро фиристоданд. забеҳулло муҷоҳид охири ҳафтаи гузашта ҳадаф аз фиристодани нерӯҳо пешгирии таҳдидҳои эҳтимолӣ гуфт, аммо аз кадом таҳдиде ном набурд. маълум нест эълони фиристодаи ҳазорон маргталаби шаҳидшав ба ғайр аз таҳдид нисбат ба Тоҷикистон чӣ буда метавонад.